салом алейкум ҳамдиёрони азиз. 15 марти соли 2024 мебошад ва ман ҳозир дар дулона сурхак. ин дулона аст. дулонаи сурхи ёбоӣ аст ку. инҷа бисёр буромадагӣ дар боғи ман аст. дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Чорбоғ. Ин дар дулона сурхак ҳозир мо нокро пайванд мекунем. Ин ду донаашро пайванд мекунем, дигарашро бурида мепартоем. нок аз нокҳои ғармӣ аст. аз ноҳияи Фарҳод доктор Салихов ба ман қаламчаашро рӯй кардан. ана қаламчаҳояш ҳозир пайванд мекунем. пайванда тарзи пайванд карданро ба шумо нишон медиҳам. мо дар аввал инро мебурем. қайчи кунем? буред. баландтар. Салака, анам қабас. Не, анам қабас. Мебурем. хушук карда. мебурем. баъд қаламчаро тез мекунем ва пайванд мекунем. ҳозир ман акаи Раҷаб навор мегирад, ман пайванд мекунем, шумо мебинед. мана мо қаламчи дар корро гирифтем, ҳозир тез мекунем ва пайванд мекунем. ҳатман як тарафа пустша мемонем, барои ки пуст ба пуст бояд баробар биёяд ва пуст ба пуст мечаспад. як тарафшо бисёртар мегирем, як тараф дигарш пусташро мемонем. ана инро кунда пайванд мегӯянд, искана пайванд. барои он кунда пайванд ҳам мегӯянд ки дар кунда пайванд мекунем, барои ва искана пайванд мекунанд ки ба монанди искана тез мекунем. баъд мо инро мекафонем, кундаро ин сахт будааст. дулона сурхак ва дар инҷо мо қаламчаи тез кардагиамонро мемонем. пуст ба берун. пуст баробар биёд. пуст баробар. накун. кам ина стори сараш мезанем ки чуқуртар дрояд. ана кун. мо ино мепечонем. агар аввал ман строительный лентаам печонем мешавад. клёнкам печонед мешавад. ин асосаш нест, асосаш баъд аст ки амин ягон аз анҷо ягон микроб надрояд. мебурем. асосаш ин аст. ин қати мо сард мепечонем ки кундаро ҷиқаду пуст ба пуст наздик шавад. вақте ки пуст ба пуст наздик шуд, ин ҳатман часпида мегирад. боз ана натиҷаашро боз ба шумо як ду моҳ пас нишон медиҳем. ҳозир боз якти дигарашро ҳам пайванд мекунем, дута пайванд мекунем, дигарашро нест мекунем. ана ҳамдиёрони азиз, ин буд пайванди нок дар дулона сурхак. натиҷаашро мебинем. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. мана ин хел пайванд кардем. акун оянда мебинем чӣ хел мешавад. боз анинашро ҳам пайванд мекунем. ҳамин хел дар паноҳи худо бошед. бо гурӯҳи ангурӯ ба боғ бошед.